Аз он ки лаҳзаҳоро дар барат қисмат накардам, муҳаббатро ман аз дасти қазо исмат накардам, туро ман бар тамошои баҳори ишқи худ даъват накардам. Аз он ки бо ҳамин як дил ҳаме одат накардам, ман аз ту узр мехоҳам. Баҳори хирманатро бар дами оташ кашидам, барои ашкро дар шишаи чашмат надидан ва ё то авҷи дури бадномӣ ба сӯи авҷи дунё паркашидан ва ё то ба арши дури бадномӣ расидан, ман аз ту узр мехоҳам. Барои фандҳоям, барои домҳову бандҳоям, барои ваъдаҳову савгандҳоям, ҳам лабхандҳоям, ман аз ту узр мехоҳам. Ба унвони ҳамин як фарди гумраҳ, ба ҳисси қатраи бозмонда дар чаҳ, ба унвони садо ё сӯзи овоз, ба ҳадди як каси расвои расво, ман аз ту узр мехоҳам. Ман аз ту узр мехоҳам. Ман аз ту узр мехоҳам.